Чаламазор мегӯянд. Фарзандое ки чала мешаванд, ҳамин ҷо мебиёну аввал худо, сони ман ҳамин ҷо савоб меёванд, гӯед. Сони омда ҳамин ҷо талаб ният карда, як омда зиёрат ка мебураванд. Як одами пир ҳамин ҷо бе одам буд, ҳамин ҷо қабр, қабрашон ҳамин ҷо мегӯянд. Баъди ҳамон ҷо сони одам кам буди ку, ин ҷо қабр шудаги, қабр гӯр кадаги ҳамин ҷо. Сони бачачо чала мешаванд ку, ҳамин ҷо ода вай монанд, гӯр монанд, дафн монанд чала шудагия бачачоя. Аку чандин чи ман дидагиде, очам, бувам ҳамихе гирон меомдан, чала шудагӣ. Сони ҳамин ҷо дафн мекарданд, гӯед. Ин ҷо, гӯед, а Тошкан мебиём шундагиҳоде, а Ғунчи, а Ашт. Аку ман дидагӣ, медонистагим, давраи очаманда, бувамандиам меомдан амунҷа. Фарзандошта калон шудагӣ, аку ҳамун вай як хӯй монад, гир монад ё вай ният ки мебиёд. Ҳамо ами таваллуд шудагӣ, ами хел ҳамин ҷо сон нах шуда мебурованд. Аку ҳамо ами хел мегӯяд, омда рафтагӣ, нах шуда, инои зиёрат ба омдим гуфта.